ҳаракати автобусҳои барқӣ ё электробус дар ширкатҳои ватанӣ кору фаъолият бикунед. 26 июли 2025 аннулировать кардаед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод ҳастед. информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. нафарҳое ки дар шаҳри Москва ҳастед, барои шумо стоматологи тоҷик дар кор бошад, бо нархи арзон дандонотона метавонед ки пеши ҳамаи одам рен табобат бикунед. марамат номеро шумо мебарояд занг бизанед, ҳатто аз номи ма гап занед, боз арзонтар ай нарх хидаш кортона буд мекунад. мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар шаҳри Душанбе хатсайри нави автобус ба фаъолият оғоз кард. қарори нав шуд. дар шаҳри Душанбе хатсайри нави автобуси барқӣ таҳти рақами 51 роҳандозӣ шуд, ки аз дидбонгоҳ, яъне ки аз терминали ғарбӣ ба терминали шарқӣ ва баръакс ҳаракат мекунад. дар ин бора Душанбе нақлиёт ниҳоди масъули танзим ва назорати нақлиёти ҷамъиятӣ дар пойтахт хабар дода гуфт, ки ҳаракати автобусҳои барқӣ дар ин масир аз ҳамин рӯз, яъне 15 июн оғоз гардид. ҳаракати автобусҳои барқӣ ё электробус дар хатсайри мазкур тавассути шоҳрои Душанбе, Ҳисор ва кӯчаву хиёбонҳои Карамов, Сино, Исмоили Сомонӣ, Садриддин Айнӣ баро монда шудааст. мақомот аз сокинон хостааст, ки аз хидматрасонии автобусҳои барқӣ хатсайри 51 истифода баранд. яъне дар шаҳри Душанбе як хатсайри нав боз роҳандозӣ шуд барои мақсад осон кардани корубори мусофирон. метавонед ки аллакай истифода бубаред. комментарияҳои шуморо мехонем акнун ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед ва ҷавоб гиред. як нафар нависондаед: салому алайкум ака, номери ватсап. савол дошта бошӣ бародар, дар ҳамин комментария бинависон ва алайкум ва салом. як нафари дигар нависондаед: салому алайкум ака, ҳамин як фирмаи коркушоӣ намешавад ҳамин дар ватан кор кунем. дар ватан ҷойҳои кор бисёр ҳастанд. мақсад ки посреднику бе дигар касоро метавонем ки омада дар ширкатҳои ватанӣ кору фаъолият бикунем. як нафари дигар нависондаед: салому алайкум, трудовой нагирем, патент месӯзад? бале, дар ҳолате ки шумо патент мегиред, то муддати 2 моҳа трудовой договор накунед, аннулировать мешавад. алиёров нависондаед: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман ба Россия рафта патент дастипоридам, лекин отказ гирифтам. ба сабаби аз Москва соли 2025 патентгирӣ ба дигар шаҳр рафта переоформит кардам. ҳамин ҳуҷҷатҳоро дар шаҳри Владимир кардам, лекин ай Москва гирифтаги патентам 26 июли 2025 аннулировать кардаед. бо ҳамин сабаб отказ получат гирифтам. ҳозир дар Тоҷикистон ман билет гирифтам 2/06/26. ман гирифта патент метавонам? раҳмат. аз ҳамон вақте ки патентет сӯхтагия 1 сол ҳисоб кун. мақсади гап саволу дар бораи сӯхтани патентет буда 1 сол ҳисоб кун, муҳлат гузашта боша, бале, баъд метавонем. як нафар нависондаед: чӣ ба дар ватсап менависем, вообще нигоҳш намекунем. ман дар ягон видео номерои ватсапи худма намондам. ягон вақт номери реклама мемонам барои қабули реклама, у номерои ман нестанд. мақсади гап ки барои саволу ҷавоб ман ҳеҷ вақт номер намондам. расулов нависондаед: салому алайкум, дар бораи реестр як видео мекардӣ. одамоне ки дар реестр рафтидагианд, ягон роҳи ҳаллаш ҳаст? дар бораи реестр иншааллоҳ видео мекунем ва подробно мефаҳмонем. фарангез нависондаед: салому алайкум додар, зинда бошӣ. барои кӯдакони 50% пули патент месупорем. аз соли 2027 одамоне ки 5 солшид аз замин шаҳр набаромадагӣ ҳастанд, ин қонун ба онҳорам дахл дорад? бале, касе ки оилавӣ дар ҳамонҷае аз соли 2027 барои аҳли оилашам патент месупорад. сайфиддинов нависондаед: ман 3 моҳ мешава бе прописка гаштаистам, аммо патентро сари вақт месупорам. ояндаи ман чӣ мешавад? яъне ки ҳамин ҳуҷҷатҳо ба якдигариш вуҷуд доштанаш номумкин аст. ҳардуша бояд шумо дошта бошед. барои шумо қонун ҳардуша ҳатмӣ кардагиаст. мақсади гап регистратсияра надошта бошед. барои берегистратсия будан шуморо метавонам умедварӣ мекунам. як нафари дигар нависондаед: салом дода, ман 4 моҳ шуд патентам аннулировать шудагӣ. боз якчанд моҳ кор карда пас рафтанӣ ҳастам. депорт мешавам ё мумкин не? бе патент кор кардан, бале, метавонад ки шаҳрванда депорт бикунам. ахмедов нависондаед: ассалому алайкум бачаҷон,
визаи сафари ҳаҷро сар кунед. Насиб бошад ман аз тарафи ширкати шумо мерам. худоҷон маро меҳмони хонаи худат кун. Омин. худованд ҳамаро меҳмони хонаи худаш кунад ва иншааллоҳ мақсад ҳамин чизе ки мо аз пас шидемо алакай официални шид баъд мисол видео мекунем ва мегӯем ки мисол шаҳрвандон метавонед ба воситаи мо рам биред. ҳозираша сабр кунед ва видеоҳои моро пайгирӣ карда мегиред. як нафари дигар нависонда салом акаи Соломон. мегуфтем даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шудагӣ ҳаст ё ин ки не? бале, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагӣ. бародарони азиз ва гиромиқадр, навори имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. саволотон бошад дар комментария бинависонед. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com